Салом, бонувони зебо. Мана боз як куртаи дига. Ин ҳам гирд, ин ҳам бо парпарак. Шумо лакай дидан нақдестаед ки ман бо ҳамин парпарак бисёр бад чақа шудагиам. Бисёр заказам хеле мешавад. Бози ҳама модам хеле шудааст. Пешаки инро тайёр кардам. Анакун витичкаҳои болои сина қатъи меомадагиро ман ба шумо имрӯз мефаҳмонам. Пора карда ва чен карда бо нозукиёш мефаҳмонам. ин курта рости гап бози ҳама паштиам хеле парпаракдор мепӯшанд ва ман мехостам ки ба шумо имрӯз бисёр бо ҷое ки нофаҳмоӣ буд дар наворҳои пештара онҳоро фаҳмонам. Ана ин остин, ман остинро пешакӣ пора накардам, барои ки тагиш парпарак дорад. Барои як калта мебиёд, дароз мебиёд, бо ина канда нашад биёд. Таги остинро аввал нимкулла мебурам, баъд дар инҷо парпаракоша рост мекунам. баъд аз он ки рост кардам, ба қадди остин, дарози остина гирифта, анхел остинашро пора мекунам. Остин кушодак, тагашам хел кушодак мебиёд. Шумоам кӯшиш кунед ки ба хатогӣ роҳ надиҳед, барои ки кандан бисёр абади духтан чихе кандан одамда зур мебиёд рости гап. Ана ин пешакамро ман тайёр кардам, болои ҳам гузоштам. Ане аввал гарданро мебурем. Гарданро 20 тайёраш, китфаш 8. Инҷаро ман аввал ним кулла мебурем. Ман пешакӣ намебурам, барое ки мана бинед инҷош кашидагӣ нест. То витичкаро надӯзам, ман намебурам. Аз инҷа то инҷа 13 мондам. Миёнашро чен кардам, 45 буд, ман 43 мондам. 2 сантиметрга аз поёни ҳамин хат кашидагим мана вақте ки инҷа духтар инҷаро мо мебурем ба қайчи, барои он аз поёнтар медӯзем. Инҷо ҳамаш 10 сантиметри ҳамхе ним кулла кашида ба боло меравем. хе куллаи бадам набуред, барои ки беҳад безеб мебиёд ба болои сина ба. Ҳаминҷо баъд қайчи мекунем. Вақте қайчи кардем, мана бинед 4та, ҳам пушташ ҳаст, ҳам пешаш. Онро ки қайчи кардем, то ҳаминҷа, инҷа чен кардагӣ не, ҳамхе кашидагӣ. Қайчи мекунем, он тараф мепартоем. Дар кор нест ҳозираш ба. Ва аз болои ҳамин хат медӯзем. аз поёни ин сар карда, аз поёнтаракаш камака канам хел. Аз поёни хел борик гирифта, оста 1 сантиметр ба боло меравем. Шумоам кӯшиш кунед ба хатогӣ роҳ надиҳед, натарсед. Рости гап онқадар қиин нест. баъде ки духтем, утюг мекунем, баъд меркаашро мегирем. на гарданакро буридам, инҷаро ҳамхе буридам. Инҷа олам хе истодагие. Анакун ҷои бурдагиро ба шумо нишон, ана нигоҳ кунед чӣ бурдагӣ шуд. Ҳаминҷаро оз бо абрада ҷожда мечаспонем. вақте ки духтед, кӯшиш кунед ки ҳамин аз поён ки бориктар гирифтед, оста ба 1 сантиметр боло равад. ин витичка бо метавонад мана хел бошад. он касоне ки мана миёнаш танг мехоҳад пӯшидан, рости ҳаваи миёнаш ба омада, вақте ки аз боло полукро буридед, ане рости миёнаш ба омада 1 сантиметри кушод, манахе 1 сантиметр байнашро кушод гирифта медӯзед, банахе ҷамъ мешавад. вақте ки секунҷа духтед мобайнаша, мобайн дарун медурад. Чаре ки нахе духтарҳо приталини мепӯшанд ку, инам хеле мешавад. манахе аз мо ҳозир ин хеле не, аз мо оддӣ медӯзем. ман просто барои шумо кашидам ки мақсади гап ки ин хеле ҳам мешавад духтар. аз пушт, аз пешам хе мекунед, миён медарояд. бисёриё мегӯяд ки миён мехоҳам даромадагӣ истад. анам хе духтан дар корай. бояд байни рости миён ба бояд секунҷа гирӣ. дидед рости миён ба, анахе рости миён меояд. рости миён ба ҳамхе секунҷа меояд ва оста бо болои сина ба омада гирд мешавад. баъд аз оне ки манахе буридам, нигоҳ ки ман ҳамаша баъди духтан утюг кардам. чӣ хел хушрӯ омадагие. аккуратно напушташам специально бо риштаи сафедча задам ки шумо бинед ки ҳамин дарзҳо дар қафо чӣ хеле хобида истодааст. ҳамаш як чен. кӯшиш кунед ки як чен биёд, калта дароз набиёяд. болои ҳам бо хобонда онро анакун мерка мебурем.
вақте ки мобайно мебурем ин тараф дарун медарояд. Агар ису кашем ису ин тараф мебиёд. Барои ҳамин байнашро рост монед. Байнро рост монда баъд меркаро буред. барои ки вақте ки он тараф кашида мемонед ҷои миён мумкин ки тангтар биёд. мана ин мерка гарданро гирифтам. Гардан тайёраш 20, китфаш тайёраш 7, ман 8 мондам 8.5, таги кашаш 24. аввал ана ҳаминҷаро меёбем. Абхват грудии мо 54 аст. 54. ман 28 29 дарзи ман чуқур ки ҳаста, ман чуқур мемонам. 29 мондам. ана инҷо то инҷо чен мекунем. 24 ки бошад 1 сантиметр дарзи болоро ҳисоб кунеду 2 сантиметр, мисол ман 2 сантиметр айбар мегирам. барои ин расчётамро гирифтагиам. ана бихел чен карда то миёна мебиём. баъд оста как трапеция. И поёнашам ан гирдшакл мебуред. поёни камакак парпар дорад. баъд аз он ки инро духтам бо навори куртаи тайёрро нишон медиҳам. ана инҷо бошад. мо як бори дига ба шумо нишон дода истам ки мана нигоҳ кунед 29. вақте ки ман 2 сантиметр медозам дарзи ман чуқур аст. рости гап бозиам ҷамъам хемондагӣ 29. агар рости миёнам ки чен кунем 29 мешавад. аз сабабе ки мо инҷа ба чи духтагием выточка. барои ин байна бинед камкак рости миён чуқуртар дуромадагиа. духтандам ҳамқа камкак миёнам қа чуқуртарак медроед. абхват грудия фақат хато накунед. инҷаам чен кардан дар кор. инҷа тайёраш аз вай 34. ман калонтар мегирам аввалам хел. баъд инҷа ки буридам вақти остин часпонӣ ба бо камакак пешакашро мебурам. аз пушт чақа намешавам. барои ки пушт ба тангӣ мекунад. баъди инро духтам боз то охираш тамошо кунед. куртаи тайёрро ҳам ба навор гирифта ба шумо пешниҳод мекунам. ана куртаи мо ҳам тайёр шуд бонувони зебо. ана ба пурагиш ҳама тарафа. мана вытичкаҳои духтагимон. ҳама тарафа тайёр. остинашон хе парпар. складка. поёнашам гипюр дорад.